аз ҳама масъалаи ниҳоят муҳиме ки имрӯз барои ду кишвар масъалаи нигароникунанда мебошад, ин қазияи Афғонистон мебошад. ҷаноби президент, чӣ хеле ки шумо дуруст қайд намудед, ин на танҳо барои Тоҷикистон ва Покистон, балки инчунин масъалаи сулҳу субот дар Афғонистон хусусан барои мардуми муддати дароз азият кашида истодаи афғон ки дар 40 соли охир онҳо ҷангро аз сар гузаронда истодаанд, ниҳоят муҳим мебошад. барои ҳамин ҳам мо муҳокима намудем ки чӣ гуна вазъияти имрӯзаро мо метавонем мӯътадил созем, чӣ гуна мо метавонем кӯшишҳои заруриро ба харҷ диҳем то он ки вазъият ва эътидол оварда шавад. яке аз масъалаҳоеро ки моро, шуморо, Покистонро, Тоҷикистонро нигаронӣ карда истодааст, ин масъалаи низоъ дар панҷшер байни тоҷикон ва толибон мебошад. ва мо имрӯз ба мувофиқа омадем ки муҳтарам ҷаноби олӣ, шумо аз ҷониби тоҷикон кӯшишҳои худро ба харҷ медиҳед ва мо бо паштуниҳо ё ки толибон кӯшишҳои заруриро ба харҷ медиҳем то он ки онҳо ба мувофиқа оянд ва масъаларо тавассути муколама ҳаллу фасл намоянд. ва мо аз онҳо даъват ба амал меравонем ки ба хотири Афғонистон онҳо ҳукумати ҳамашумул таъсис диҳанд. кишваре ки дар он ақалиятҳои гуногун зиндагӣ мекунанд, аз ҷумла намояндагони гурӯҳҳои этникии поштунӣ ва тоҷикон ки гурӯҳи бузургтарини этникӣ дар Афғонистон мебошанд ва инчунин ҳазораҳо ва дигар намояндагони қавму миллатҳо. ва барои ҳамин ҳам мо тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ медиҳем. мо албатта ба ягон кишвар супориш дода наметавонем, лекин кӯшиши зарурии худро ба харҷ медиҳем то он ки дар Афғонистон масъалаи мазкур, хусусан масъалае ки имрӯз ҳамаи моро ба ваҷд овардааст, хусусан масъалаи водии панҷшер тавассути муколама ҳаллу фасл шавад ва долонҳои кӯмаки башардӯстона боз карда шавад. ва дар ҳамин асно ҷаноби президент, чӣ хеле ки имрӯз мо бо шумо баррасӣ намудем, ин як вақти, як нуқтаи тақдирсоз мебошад ки масъала метавонад бо ду роҳ шавад. яъне ки дар давоми 40 сол ки мардуми афғон азият кашида истодаанд, онҳо метавонанд ормонҳои худро амалӣ созанд, ё ки аз ҷониби дигар агар ягон чораи зарурӣ дида нашавад, низоъ бештар мешавад ва буҳрони гуманитарӣ ё ки башардӯстона бештар мешавад ва ҷангу ҷидол бештар мешавад. барои ҳамин ҳам мо намехоҳем ки ягон кас замини Афғонистонро барои содир намудани амалҳои террористӣ нисбати дигар кишварҳо истифода барад, хусусан нисбати Покистон. барои ҳамин ҳам имрӯз ҳама тарафдори сулҳу субот дар Афғонистон ҳастанд ва чӣ хеле ки мо имрӯз ба мувофиқа омадем, сулҳ танҳо метавонад дар он ҳолат таъмин шавад ки агар ҳукумати фарогир ё ки ҳамашумул таъмин карда шавад ки дар он тамоми гурӯҳҳои этникӣ ҷои мақоми хосаи худро ишғол намоянд. барои ҳамин бори дигар ман шуморо ҷаноби президент барои меҳмондории сатҳи баланд ва гарму ҷӯшон аз номи ҳайати худ миннатдорӣ изҳор намоям. ҳар як аъзои узви ҳайати мо аз шумо, аз меҳмондории шумо дар сатҳи баланд дар ҳайрат ҳастанд ва мо имрӯз мебинем ки шумо чӣ гуна барои рушди кишвари худ ҷон нисор карда истодаед. ман мехостам бори дигар шуморо бо ин дастовардҳо муборакбод гӯям. ташаккури зиёд.